салом дӯстон ва мухлисони ММА тоҷик ба канали мо хуш омадед. боз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ММАи ҷаҳон ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем ва шумо моро бо лайку комментария дастгирӣ намоед. ташаккур. дӯстон, бо новинкаҳои нав хотири шуморо шод мекунем. ин костюм Адриана ном дорад ки бисёр сифати хуб, материали шинами бароҳат ва бисёр сабук барои ҳаррӯза дар ин фасли хунукӣ ба бар кардан мебошад. ин костюм айни ҳол дар тренд буда кам дастрас аст. барои зуд фармоиш кардан дар ватсапи рӯи экран буда нависед то размери худро харидорӣ кунед ва инчунин пойафзолҳои чарми тозаро дар телеграм канал гузоштаем ки силкааш дар комментария ҳаст. даромада тамошо кунед. ҷанговари топови тоҷик Самадар Муродов аз рафти тамрини худ видео гузошта ба ҳамагон салом расонид. ин варзишгар рӯзи гузашта дар инстаграмаш бо гузоштани видеои худ хабар дод ки ба муҳорибаи навбатӣ омодагии ҷиддӣ дида истодааст ва ба наздикӣ ӯро дар Атагон хоҳем дид. бояд гуфт ки бо якчанд хабарҳое ки ба мо расида буд, Самадар дар интизори визаи амрикоӣ буд, аммо сухан дар бораи ин виза дигар нарафт ва аз ин маълум мешавад ки шояд Самадар дар лигаҳое ки пеш баромад карда буд дар ҳамон лигаҳо биҷангад, аммо то ҳол дар кадом лига ва бо кӣ муҳориба карданаш аниқ нест. асос Самадар омода аст ва мо бошем хабарҳои расмиро интизор шуда ба шумо пешкаш хоҳем кард. Фаридун Одилов варзишгари тоҷик омодагии ҷиддии худро барои муҳорибаи муҳим барояш дар имсол оғоз кард. хабар дод дар саҳифаи асосии лигаи СА дар Инстаграм. бояд гуфт ки Фаридун 24 декабр дар турнири СА 168 дар рафти полфинали Гран-при СА дар вазни нимвазнӣ бо Михаил Махнаткин баромад хоҳад кард. дар як суҳбаташ ҳарифи Фаридун Михаил гуфт ки он низ тайёрии бисёр ҷиддӣ дида истодааст ва кӯшиш мекунад як намоиши хуб пешкаши дӯстдорони ММА кунад. инчунин ӯ гуфт ки дастгирии мухлисони Фаридун дар вақти бой ба ӯ халал нахоҳад расон, чун ӯ дар он вақт ба касе гӯш намедиҳад ва танҳо диққату ҳушаш ба муҳориба хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳақиқат ҳам Михаил як ҷанговари ҷиддӣ, пуртаҷриба ва хатарнок барои варзишгари тоҷик Фаридун Одилов мебошад. новаста аз ин Фаридун низ ҷанговари пуртаҷриба буда айни ҳол дар рейтинги ҷаҳон дар ҷои 213 қарор дорад. агар шумо хоҳед ки дар бораи ин ду варзишгар маълумоти пештар пешниҳодатон кунем, пас дар видео лайк гузошта моро дастгирӣ намоед. тренери Рулло Алиев аз Озарбойҷон ки дар Амрико бо варзишгари UFC кор мекунад, Фаига Мамедов бо гузоштани видеои Рулло чунин навистааст: як лагери хеле ҷадиди омӯзишӣ гузаронида шуд. Максимум аз ҳама дур шуд. мақсад танҳо ин буд ки баромада худро диҳад. бо вуҷуди ҷароҳати мавҷуда ва бо донистанаш Нурулло омода буд ки ба ҳар ҳол ба Атагон мебарояд. ин шери ҷавонро бо чунин ҷароҳатҳо боздоштан намешавад. ин як суоли муаққатӣ аст. ба ҳар ҳол мо ба Нурулло саломатии хубро таманно карда бозгашташро бесаброна интизор хоҳем шуд. дӯстони азиз, агар хоҳед хабарҳои ММА-ро боз ҳам хубтар хонед, дар телеграм канали мо обуна шавед. силка дар комментария ҳаст. хайр то видеои баъдӣ. шоду пирӯз бимонед.